салом алейкум подписчикои CGM CTG. мо як хушхабари бениҳоят хуб дорем. Хостем ба гӯши шумо расонем нафаре ки аз канали ютуби мо мошинаи CGM заказ мекунад, ту ҳамроҳи худ туҳфа мегирад. Видеоро то охир тамошо кунед. Дар видео як лайк монед ва барои меҳнати мо қадр кардан дар канал обуна шавед ва аз дигар видеоҳо бохабар бошед. Рафтем сар мекунем. барои фарорасии баҳор кадоме ки як CGMC заказ мекунад, як қайчи, як мошинаи ҷаки автомат мегирад, як кнопказанак бо 2 насадка падарка дода мешавад. дар хотир гиред, нархи мошинаи CGMC 3700 сомонӣ, нархи мошинаи автомат 6100 сомонӣ мебошад ба доставка ва установка дар дохили шаҳр. аввело ки 5 риштагаи CGMC мебошад, нархаш 5000 сомонӣ, доставка ва установка дар дохили шаҳр бепул. мошинаи CGMC ки мо айни ҳол гуфтем каломе ҳам ки заказ мекунад, ҳамин аст 3700 сомонӣ, 2 сол гарантӣ дорад. и петли мебошад, ҷои тагмаро медузад, нархаш 17000 сомонӣ. баъд мошинаи ҷак дорем F4 3600 сомонӣ, F5 3700 сомонӣ, попои GMC 4500. мо ҳамаеро дар як хона сабират кардем. ҳама намуди мошини дастдӯзиро дар магоза дорем. нафарое ки саволои иловагӣ доранд дар WhatsApp нависед. мағозаи мо дар бозори